Сироҷиддин Абдураҳмонов аз рӯҳониёни маъруфи тоҷикро панҷуним сол ба зиндон маҳкум кардаанд. Хабаргузории Азия-Плюс навишт ҳукми Эшони Сироҷиддин рӯзи 12 феврали имсол дар Додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ эълон шуд. Як манбаи радиои озодӣ дар Додгоҳ гуфт, рӯҳонии шинохтаро ба ташкили фаъолияти созмони ифротгароӣ гунаҳкор донистанд, аммо тафсилот надод. Азия-Плюс бо такя ба қавли манобеаш мегӯяд, Эшони Сироҷиддинро барои таблиғи ҷараёни салафия гунаҳкор донистанд. Фаъолияти ин ҷараёни мазҳабӣ аз соли 2009 дар Тоҷикистон манъ мебошад. Хулосаи ташхиси динӣ нишон додааст, матолибе ки Эшони Сироҷиддин дар шабакаи YouTube мекорид хусусияти ифротгароӣ дошт, навишт Хабаргузории аз қавли ҳамсуҳбатонаш. Эшони Сироҷиддин ки моҳҳои охир дар саҳифаи Садои умед дар шабакаи YouTube ба пурсишҳои динӣ посух медод, моҳи ноябри соли 2020 дастгир шуд, вале бо гузашти 3 моҳ мақомот дар бораи ӯ ва иттиҳомоташ ҳарфе нагуфтанд. Он вақт манобеи огоҳ гуфта буданд, муаллифи блоги Садои умед дар YouTube-ро низ дастгир карданд ва то ҳанӯз сарнавишташ рӯшан нест. Рӯҳонии шинохта Сироҷиддин Абдураҳмонов бори аввал соли 2009 бо гуноҳи пайравӣ аз ҷараёни дар Тоҷикистон мамнӯи салафия дастгир ва дар моҳи январи соли 2010 ба 7 соли зиндон маҳкум шуд. Дертар худаш пайравӣ аз салафияро инкор карда гуфта буд, пайрави мазҳаби ҳанафист. Соли 2013 бар асоси қонуни Авф озод гардид ва баъд аз он як муддат ба ситоиш аз ҳукумату сиёсатҳои он пардохт ва дар мусоҳибаҳо бо расонаҳои давлативу мустақил ҳизби наҳзати исломиро, ки ҳоло фаъолияташ мамнӯъ аст, дастнишондаи хориҷиён номид, чизе ки раҳбарони ҳизб дар хориҷа борҳо рад карданд. Эшони Сироҷиддин аз ҷумла дар як муроҷиатнома аз боло бурдани қимати истифода аз интернет дар Тоҷикистон пуштибонӣ кард ва гуфт, мардум вақти худро дар ин шабака зоя накунанд. Вай интернетро вабои аср номид. Маълум набуд видеоро Сироҷиддин Абдураҳмонов ихтиёран худаш сабт кардааст ва ё бо хоҳиши каси дигар, аммо баъд аз солҳо дигар бора дарак додани ӯро баъзеҳо кори дасти дастгоҳҳои таблиғотии ҳукумати Тоҷикистон донистанд.